соҳибои қавр меомаданд, мисол аз корхона, идораи губритуал иҷозатнома мегирифтанд барое ки қаври ҳамуда ягон обу тоб кардан, краска кардан, ягон рег овардан, вай ҳаму иҷозатномаро мегирифтанд, баъд дар дасти мо медоданд. Мо меомадем посбоно ҳамиҷа яъне охранада нишон медиҳем ки мо иҷозатнома дорем ки дар ҳамиҷа кор кунем. баъди ҳавай мерафтем мо мисол кори гирди дар ҳаму қабристоншон ҳаму вай қабри хеш тавор шунда баъд краска дар корай ё рего овардан дар кор, ягон обу тоб кардан дар кор, барои гулшуна об рехтан дар кор. Корҳои мо ҳамин хел ба дараҷа. 98% бачаҳо патент доштанд. Патенте ки ба давлат пур меспоридан, дар асоси ҳамин вай кор мекарданд. баъди директори нав омадагӣ рӯзи 28 апрел файро кард, овоза кард ки бачаҳо ҷамъ биёед, мо ба шумо кору бор дорам. мо ба ҳамун ҷои гуфтагиш омадем. ин куҷо буд? ин дар дарои қавристон назди Чисовни. мо омадем ки дар ҳамҷа як 60-70 одам, мо гуфтем ино ки бошад таъҷҷуб задем ки дидем ки ҳама яроғбадаст. Баъд дар ҳамун ҷо гуфт ки русӣ қатъӣ гуфт ҳамихе ки ребята, значит, вы не смогли здесь порядок навести, сегодняшнего дня будут порядок навести вот эти ребята. Ҳамин гапа гуфту бурмад барафт. Ба вай бачаҳо вай одамо яроғбадаст, ба худош нашинос кардан ки мо и хел ҳастем, вайш мо хел ҳастем. дар мобайни ҳамин яроғбадастҳо бисёрош мардуми Кавказ буд. Дар ин ҷо миллати чечен, ингуш, доғистониё, урусо, тоҷикҳорам будам. баъд ҳамун сардори ҳамун розано гап заданд ки иҷозатномаро барои қавр мо дига мегирем, шуморо метем, шумо мерем кор мекунем, пулгирию пултии ҳамаш бо ки мешавад, бо файз мешавад. Шумо файз қайдига гап мезанед, гӯё хуҷайини шумо файз мешавад. ба мо гуфтем асос пул чӣ хел мешавад, пулгирӣ ва чӣ? Гуфтам 50 то 70% аз ваё мешаванд, дигараш мо мешаванд. Мо ба ин розӣ нашидем, баромада рафтем. бо рӯзи 3 май омаданд. рӯзи 3 омаданд дар пеши гаражи вай корхонаи губритуал идо бо Чугуев омад, қатъи маъмурияти ҳаму чи вай ҳаму роҳзано ҳама бо яроқ пӯшидагӣ. ва ё лекин ягон гап хабар нагуфтам, фақат ҳамун сардори роҳзан гуфт ки мо қатъи маъмурияти шумо маслиҳат накардем, ина омадагиян, шумо аҷаси ҳама корро бо мо мекунем. маъмурияти корхона сини ваё тарафи ваё гуфт ки дар гараж мо шуморо ҷои идоратон метиҳем, ҷои офис метиҳем, дига ҳама кортон ҳамунҷа мешавад. баъди сардори роҳзано қатъи мо маслиҳат кардем, қатъи мо кор мекунем. Мо гуфтем намекунем корро, шумо иҷа ягон одамои масъул бошен, кор кардан дуруст мешавад. Не ки хел шумо ҳам гӯё ки ай роҳ ай қади раҳ омадагием, мо кор намекунем, баромада мерафтем. баъди вай рӯзи 4 дига ҳар рӯз ҳамун скутерода бачаҳои ваё, ҳамин одамои бузбала, машқӣ, танҳошон либосои сафед, жикетаи сафед дошта, дар пушташ спортивный клуб здоровье нация насидагӣ буданд. меомаданд фақат тақимем, вы будете с нами работать, будете с нами работать, будете с нами работать. Ва мо гуфтем, если вы узаконены, мы будем с вами работать. Если не узаконены, мы не имеем права. Мы будем работать в кладбище. То рӯзи 13 ҳамин гап хабара ё бурданд. Рӯзи 14 бачаҳо гуфтанд ки файз бо ҳамон одамои яроғбадастҳо омаданд. ман ҳамия фаҳмида аз Талов то ба пеши дарвозаро омаданам 800 метр мешавад. ҳамҷа омадам, дидам ҳақиқатан дар ҳамҷа яроғбадастҳо дар дастшон, дар парои дилшон яроқҳо мондагӣ. нигаҳ кардам ки бо милисияҳои идораи коммунарка ҳамоқа гапгап кардам. ман бовар накардам ки чӣ хел коркунои милисия ҳукумат бо ин дуздову бандито гап мезанаду ягон хабари дига чӣ наметиҳад. ман ҳамин ҳолатда телефон қатъи ба идораи дахлдор занг задам ки дар қабристони Хаван
ё одамо ярaq ба даст омадагӣ ба фикрам тирпаронӣ мешаванд ки барое ки 2-3 рӯз пеш омадан моро бисёр ваъда карданд ки мо мепаронем шуморо. ин соатҳои 10 буд занги задагии ман. ба ман ростша гуфтам саҳри чӣ нахӯрдам, обедкинӣ рафтам. дар вақти обедкинӣ буд соатҳои 12 яке овози тир шид. овози тир кишид. Ман бо ба телефона гирифтам ба ҳамон идораи дахлдоре ки вай экстренная служба мегӯянд забони русиқӣ, ба вай занг задам ки навхи гӯш кинен, бандито дузо омадан тирпаронӣ кас одаморо кушта шуданд, илтимос бигирен роҳӣ кинем биёяд, вай амон аст ё группа захват аст ки бачаҳоро паронданд. ҳамин ҳолатро нигоҳ карданд ки ҳамун дарвозаи боло то ҳамун дарона бачаҳоро паронда омада шуданд. Бачаҳоро гирифтан туб дар як каҷи уҷа участкаи 14 мегӯянд, дар онҷо оварда туб кардан, ҳала парондан гирифтан. ин бачаҳо диданд ки бачаҳо ғалтида шуданд, дигар илоҷи ақибгардӣ надоштанд. ба белу кедману ҳамун санга гирифтан вайёро заданд. вақти сангзанӣ кардан во ақиб гаштан гирифтан. ақибгардӣ ки кардан бачаҳо дигар пешшун кардан. ҳамин хел 800 метр сангзада во ақиб омадан гирифтанд. гапа кӯтоҳш дар муддати 1.5 соате ки бо яроқ ҷанг шид, то дарвоза то пеши вай мачити насрониё пешшун кардан овардан. ин ҷанги яроқбадастҳо бо мардуми белу кедман 1.5 соат давом дод. баъд соатҳои ними 2 ба амон омад. ҳисоб кинед ки аз соати 10 то ними 2 амон наомад. бачаҳое ки дар инҷа кор мекарданд, оз ягонташ кор намекарданд, барое ки қариб 17 то 23 одам дар балнисаҳо хобанд бо захмҳои яроқҳои отафишони ҳарбӣ. одамое ки захмдор шидагиянд бо ярақҳои травматика ӯво дар хонаҳошон ҳастанд. агар ҳама ёро ҳисоб кинӣ қариб 70-80 одам захмӣ шидагиянд бо ярақҳои травматика. анака аз тарафи масъалаи пул мурдаҳое ки дар моҳо ҳастанд, дар инҷа 3 нафар буд. раҳмат ба тамоми тоҷиконе ки ай тамоми мумкин бигем тамоми Москва ёрдам карданд, пул доданд ки ҳамин мурдаҳои мо мисол дар инҷо бесоҳиб намонанд, мо ба Тоҷикистон роҳишон кинем. қариб 1 миллион сум пул ҷудо шуд, ҷамъ шуд. 1 миллион сум пул ҷамъ шуд. ҳамин 1 миллиона 900 ба 3 мурда тақсим карданд. ҳар кадомиша 300 000 расид. 100 000 урусӣ ҳамина барои одамои зархудор мондагием ки дору ягон чиз харида тием шуд.